Ҳамада салом дӯстон, хуш омадем ба канали Азам блог. Дар видеоролики имрӯза дӯстон дар бораи телепортатсия шудани одам, яъне ки одам аз як ҷо ғайб мезанад ва дар дигар ҷо пайдо мешавад. Марамат дӯстон ба касе ки ҳамин видеоролики мо интереснай тамошо кунам. Мо бошад сар мекунем. Тайёре дӯстон? Рафтем. дар ин видеоролик чӣ хеле ки мо дида истодаем, ду мошин омада истодааст. лек дар як лаҳзаи кӯтоҳ бинед ки як мошини дигар бо суръати бениҳоят баланд омада ба даруни инҳо мегузарад. оё ин мумкин аст? ба фикри шумо дӯстон ин ҳаққонӣ аст ё ин ки фейк? фикрҳои шумо оиди ин дар комментария. видеороликро дӯстон бо диққат тамошо кунед ва шок мешавед. ду мард бо камераи худ ба мағоза медароянд, аммо маълум нест ки барои чӣ. лекин бинед ки дар камера як мард меафтад ва ин мард дар дасташ чизеро доштааст, лекин вақте камераро мебинад гӯё худашро нопадид мекарда бошад. дар ин ҷо бошад дӯстон як блогери ҷавон бо наворбардори худ дар роҳ видеороликро ба навор гирифта истодаанд. лек дар навори онҳо ногаҳон шахсе меафтад ки дастонашро нигоҳ карда истодааст ва аз дастонаш рӯшноӣ мебаромад, аммо вақте ки фаҳмид ки ӯро ба навор гирифта истодаанд, зуд аз он ҷо мегурезад. ин ҷоро бошад дӯстон, бо диққат нигоҳ кунед ки дар роҳ касе нест, аммо вақте ки мошин самти роҳи худро дигар мекунад, гӯё аз осмон ба пеши ӯ шахсе меафтида бошад. ба гуфти шумо дӯстон ин фейк аст ё ин ки ҳаққонӣ? аввалан видеоро хуб тамошо мекунем ва баъдан фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария менависем. ва дар ин ҷояш бошад дӯстон, мо рақобати ду мошинро мебинем. хубтараш дӯстон биёд видеоролика тамошо мекунем. ва дар ин ҷо бошад дӯстон, ду мошин рақобат доранд. дар роҳ чизе нест, аммо вақте ки онҳо аз ин роҳ мегузаранд, аз қафои онҳо саг пайдо мешавад. лекин аз куҷо? ва дар ин ҷо бошад дӯстон, маълум нест ки ин ду писар дар назди ин камера чӣ кор карда истодаанд. лекин дӯстон бо диққат нигоҳ кунед ки аз қафои онҳо чизе бо суръати бениҳоят сахт медавад ва онҳо инро ба назар намегиранд, кори худашонро давом додан мегиранд. лекин ин дуввумбора аз пеши онҳо мегузарад ва онҳо аз тарси хело ҳам зиёд аз ин ҷо мегурезанд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канали мо ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда, дар паноҳи Аллоҳ.